Санаи 10 октябри соли равон Коммерцбанки Тоҷикистон 5 сола шуд. Бахшида ба ин сана дар филиали минтақавии суғд бо аҳли кормандон ва мизоҷон чорабинии махсус доир гардид. Гуфтан ба маврид аст ки дар филиали минтақавии Бонк дар вилояти суғд зиёда аз 90 нафар кормандон ва филиали марказии шаҳри Хуҷанд бошад, зиёда аз 35 нафар кормандон бо маром фаъолият мебаранд. Ман аввал бисёр хурсанд ҳастам ва ифтихор аз он мекунам ки аз аввали таъсисёбии филиали минтақавии ин бонк дар шаҳри Хуҷанд роҳбарӣ менамоям ва ман шоҳиди он ҳастам ки 5 соли ин бонк гӯем сол аз сол бонк бениҳоят ба қадамҳои гӯем низоми банкӣ дараҷаи олӣ қадам мезанад. Раъно Худойбердиева яке аз мизоҷони доимии ин бонк мебошад. Вай соҳибкор аст ва 5 сол инҷониб бо Коммерцбанки Тоҷикистон ҳамкорӣ дорад. Ӯ мегӯяд ҳамкорӣ бо ин бонк барояш бисёр қулай аст ва дар вақтҳои дилхоҳ метавонад бо фоизҳои паст қарз гирад. Ӯ итмом дорад ки бо ин бонк солиёни дароз ҳамкорӣ менамояд. Бахшида ба 5 солгии Коммерцбанки Тоҷикистон мо иқдоми навбатиро пешниҳод намудем ки ба тамин шахсони воқеӣ телефонҳои мобилӣ 8% солона ва техникаи маишӣ 10% солона пешниҳод карда содем. Бояд қайд кард ки бахшида ба 5 солагии бонк иқдоми мотори қарз аз санаи 20 сентябр то 11 октябр пешкаши мизоҷон гаштааст. Аз рӯи ин аксия 8% барои телефони мобилӣ ва 10% барои дигар техникаҳо қарзҳои солона пешниҳод мекардад. Аз ҳаминҷо маблағ мегирам, соҳибкор ҳастам. Инҳо банки ҷудоям вай тез одама овора намекунанд. Коргаро ҳамошон бо мизоҷон хушмуомила. Гуфтан ба маврид аст ки моҳи октябри соли 2017 ташкилоти қарзӣ дар шакли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд фаъолият кунанда ба ҷамъияти саҳомӣ табдил дода шуд. Сармояи оин номавиро аз ҳисоби саҳмдорон пурра карда ба Коммерцбанки Тоҷикистон табдил дода шуд ки ба он аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон ба рақами 00085 иҷозатнома дода шудааст. Дар охири соли 2019 нисбат ба оғози фаъолияти бонки шумораи воҳидии сохторӣ 4 баробар, шумораи кормандон 1.5 баробар, дороии воҳидии сохторӣ 4 баробар, дороиҳо 26%, сармояи асосӣ 17%, сандуқи қарзӣ 4 баробар ва интиқоли пулӣ дода шуда бештар аз 5 баробар аст. гузориши Сабрина Сангинова, Ҷамшедзода Ҷаҳонгир барои барномаи иттилооти Паёми рӯз.